Ассалом духтаро, соза нағзайн саломатиё хубай турецки пояфзалои фасон азин хостум шумода нишонтиём. Беҳад хушрӯа нигоҳ кунен, качествоашон да гап нест. Инамҷа чизе ки мебинен 250 сомонияй. Рақамҳои ватсапшон ама дар рӯи экран мемонам, тамошо бино. Бо нависеншона телеграмам дорам, бо катихчонам суҳбат шавен. Телеграмшон даям ҳамаш нарх навои дигар чизои вай дорам, пастели билёву либосаву вайрам сураташа мепартоянд бинед. Ё ки ватсапшон да нависен мефаҳмонанд тона. Тамошо бино нигоҳ кунен. Иҷа давоз то охира бинен, распродажаям ҳаст. И қисми поён кадомеша прадои фасона, кадомеша намишлаб кора мебинен 250 сомон шидагай. Беҳад фасонан турецки оригинал. Ина каседа дар корай нависен дарав доставкатон кунанд. Ана баъдан духтарако иҷада инчунин ҳастай. Ҳозир нишон метем. Анам хел прадои фасон 200-250 сомон. Инам хеле нархошон. Хулас беҳад хушрӯ нигоҳ кунен. Охи прадои фасон лайкиёи хушрӯ 300-250. Ана баъд бо распродажаҳо доран. Ина бинен чи хел хушрӯан духтаро. Нархошон беҳад нархҳои хубай. 250-300-200 инам хеле нарх доранд. Ина сапагиҳоям ҳастай. Ина шлёпкаҳои платформаҳои лайкиам ҳастай. Хулас бо нархҳои айниқу дақиқша метавонанд найхичон пурсен. Духтарако ана ин шлёпкаҳоро ҳам хушрӯа нигоҳ кунед. Туфличо аҷоибот лайкиҳои фасон арзон кардагианд. Духтарако нархошон аз 100 сомон я 150 сомон ам хеле сар меша. Распродажа доранд. Ина нависеншона бо мефаҳмонанд. Ина туфличои фасона я 150 сомон кардагианд. Бовар мекунен. Нигоҳ кунен охи чи хел хушрӯай. Ҳамаш турецкиай. Касе ки пояфзоли туркӣ хариданӣ буд ҳатман инами хоҳарак да бинависен. Нархоша кати ваёш бо мепартоя. Суратоша кати нархош мепартоя ба ҳазур интихоб кунен. Духтаро доставкатон кунанд. Ина прада, ина хеле шлёпкаҳои лайки, басанашко. Ана баъд 250 сомӣ лорикои оригинал 200-250 сома дора. Баъд ина нигоҳ кунен зела обувҳои хушрӯ. Кадомеша мегирен? Ина диден духтаро 250 сомон кардагианд. Инчунин вай пастелҳои хушрӯ доранд духтаро. Интихоби пастелни билё беҳад зиёдай. Бо ба наздикӣ борошон омадастай. Метавонед нависен, суратоша мепартоянд. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед духтарако. Мана ҳозир якта ба якта инами модели пастелҳоро мемонам. Дастархонҳои фасон доранд. Скатер, дастархон, полотенца. Чизе ки дар корайтона ҳамаша доранд. Хубишия ки борошон в наличия. Шумо ждат намекунен ҷанқа ки кай бор мебиёя. Марамат бинависен. Ҳамроҳи хучон ҳамсуҳбат шавен. Бо маълумоти бештара пайдо кунен. Аксия мекунанд, распродажа мекунанд тез. Ина бинен охи чи хел хушрӯай полотенцаҳошон. Ина пастелни билёҳошон. Хулас ҳамаи чи ҳастай. Наборҳои фасон барои арӯсакҳо. Мисол барои ҳаррӯза истифода бурдан. Пастелни билёҳи хушрӯ. Дастархонашонам ҳама хел. Аз як модел чанд намуд доранд. Полотенцаҳоям ҳама хел. Барои тӯҳфа бурдан, мисол барои хитон, наборакҳои фасон ҳастай. Ина пастелни билёҳи хушрӯ ҳастай. Духтарако нависени хоҳарака бо кати худашам суҳбат шавен. Маълумоти бештара хулас аз хичон пайдо кунен. Мана нигоҳ кунен чи хел хушрӯаи пастелни билёҳо. Эксклюзивни пастелни билёҳо бо нархи дастрас. Баъд вай доранд. Либосаям доранд. Спортивкаву халатҳои туркиву хеле чизоям доранд духтарако. Шумо бинависеншона суратоша мепартоянд. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Анами пояфзалоро бисёр мекованд. Ёда ҳастай духтаро. Лайкиҳои фасон. Ҳозир сезоншон омадагай нависен. И дастархонҳоро бинен охи духтаро. Моделакҳои хушрӯ. Ина пастелни билёҳои эксклюзив гуфти гапҳо бузург нест. Ина нигоҳ кунен чи хел хушрӯан ин наборако. Ҳамаш дар анамин хоҳарак ҳастай. Нависен. Рақамҳои ватсапшон ҳаст дар рӯи экран. Бо катихчон ҳам суҳбат шавен. Мефаҳмонатона ки чи аксия шидагай, чи распродажа шидагай.